Ин бачаҳоро нигоҳ кардан бигӯ, ман бо объекти бологӣ бирам. Ман ё ҳама дар дасти беста, ин нақшаҳоро бигирам бирам. Хоб? Шефҷон, ай маоши мара кам кара ки намевардоштам, бисёр хуб мешида. Ҳам мобайл, ҳам бачаҳо ҳам кор. Ҳамин корро хушрӯ нигоҳ кун, бачаҳоро хушрӯ нигоҳ кун, ки ҳамин корро кунам. Ҳеҷ гап не, ман фикри шумо да ҳастем. Дар номи садқа, шефҷон. Ин амак падари шумо? Як лаҳза, раис. Маро дар назди раисам шарманда кард. Эй, тоник! Магар бо падари худ ҳамхел рафтор мекунам? Падар, падар, ин гиряҳо барои ҳамин фарзанди нохалафам? Ҳеҷ ҷавонои ҳозира фақат падарро меранҷонанд. Не, писарам, ман барои худам мегирям. 50 сол пеш ман бо падари худам ҳамин корро кардам. Он чӣ кардӣ бо падар, аз писар мебинӣ ту. Оре. Салом ба кулли ҳамватанон, ба кулли мардуми ғариб. Бародароне ки дар шаҳри Москва ҳастанд, ширкати Муҳиддин барои гузаштани граница ва мақсад документотон бичидагиай. Мақсад ёрдами худшонро метавонанд ки бирасонанд. Офисшон метро Водный стадион дай. Ина рақамошон, маҳрамат занг бизанед. Худованд барори кортона битиҳад, давлати дунёро дар тори сартон бирезонаву соқ саломат бо ба пеши падару модартона бар бигардед. Ман ин шоферҳоеро барои шумо тавсия метавам, ки шоферҳои таҷриба доранд, мақсад 15-20 сол ши дар ҳамин раҳанд. Мақсад эҳтиёт ними ҳаёт, барои хеле эҳтиёт кунед, ҳамдигарро ҳурмат кунед, қадри ҳамдигарро бидонед, дар ғарибием пастию баландии зиндагида обу тоб биёвед. Барои дасти ҳамдигарро гирифтан ина ман ширкати Муҳиддина ба шумо тавсия метавам, бародарон. Худо нигаҳбон.